ду сокини шаҳри Хуҷанд аз захми дандони санҷобаки ваҳшӣ осеб диданд. Ин ҳодиса санаи 7 январ дар яке аз маҳаллаҳои Хуҷанд ба амал омадааст. Навраси 12-сола ҳангоми бозӣ аз болои дарахт санҷобакро пайдо карда ба он нон медиҳад. ҳангоми гирифтани нон санҷобак панҷаи дасти писарчаро мегазад. Аз ин ҳолат ҷавони 29-сола огаҳӣ пайдо карда санҷобакро ба хона медарорад. Пас аз 2 рӯзи ҳодиса санҷоб ҷавонро низ мегазад. Бино ба иттилои масъулини маркази санитарию эпидемиологии вилояти Суғд, ин 2 нафар ба ҳам риштаи хешу-таборӣ доранд. вақте ки ба хонаи худ ҷой мекунад, санҷобак зери як шкаф даромада рӯс мешавад. баъд аз 2 рӯз санҷобакро гирифта истода ба мағозаи ҳайвонот, яъне воқеъ дар кӯчаи Сомонӣ мебарад, ба онҷо месупорад. як шабонарӯз дар онҷо истода санҷобак мефавтад. баъд аз фавти санҷобак масъулини маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд мағзи сари онро ташхис карданд. муайян мегардад ки санҷоб бемории хорӣ доштааст. аз ин рӯ ҷабрдидаҳоро ба беморхонаи клиникавии шаҳри Хуҷанд бистарӣ мекунанд ва ба онҳо ваксинаҳои махсус гузаронида мешавад. аз ҳамон рӯз сар ки доста, яъне 10 январ ва ё бистарӣ карда истода чораҳои заруриро меандешанд. вай дар айни ҳоли саломатиаш хуб, ягон хеле шикоят надорад. ба вай гамма глобулини зидди ҳорӣ ворид карда шудааст ки ин мувофиқи талабот мебошад. баъд аз ворид кардани гамма глобулини зидди ҳорӣ ба вай ваксини зидди ҳорӣ вадид карда шудааст ки вай бояд дар давоми 1 моҳ инро мувофиқи нақша мегирад. ҳозир вай 2 ташро гирифтагӣ, саломатиаш дуруст, нағз шикоят надорад. вазъи саломатии ҳарду ҷабрдида хуб арзёбӣ мешавад. мудири шӯъбаи беморони сӯхта Нӯмон Додохоҷаев мегӯяд ки аз ин ҳодиса саривақт огоҳ гардида ба онҳо ёрии аввалини тиббӣ низ расонида шуд. беморон аз вазъи саломатӣ шикоят надоранд. боқимонда ваксинаҳоро дар рӯзҳои муайяншуда мегиранд. аз тарафи санэпидстансияи шаҳри ҳамаша ёрдам расонда дороҳош ки дороҳош ҳамаша аз беморхона гиромдодагӣ асоси шаҳр беморхона гиромдодагӣ муолиҷе ки бемории хорӣ мегирад, антибиотики иммуноглобулин мегирад, ваксинаи рӯзгоҳи дароз беморхона сета уколша мегирад, сета уколаш 14 рӯз ба 30 рӯз ба 90 рӯз мешавад. газидани санҷобак давоми 10 соли охир бори аввал дар вилояти Суғд ба қайд гирифта шуд. аммо ҳамасола сокинони вилоят аз захми дандони сагу гурба осеб мебинанд. давоми 1 соли охир 4739 нафар сокинон аз захми ҳайвонҳои хонагиву ваҳшӣ осеб диданд. ба хотири безараргардонии ҷабрдидагон дар маркази санитарию эпидемиологии вилоят ваксинаҳои махсус гузаронида шуд. хушбахтона касе аз ҷабрдидаҳо ба бемории ҳорӣ гирифтор нашудааст. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.